мо аю табақҳои сағироем ки бадира фуромӯш кардем, аммо хубира не. мо аю табақҳои фарзандоем ки дар падар бегонагира дидем, аммо дар бегона падарира. 4 сола кӯдак будам, падар мусофирӣ рафт. То ба ҳол на хатша дидем, на хабарша, гарчанде соқ саломат буд. Ҳамин мекиша. Кӯдак будем, отои ҷуроҳо меомадан мерафтанд, не ки интизори мо охир надошт. Як рӯз не ки армони дилам шикаст. Як плер отам роим кард, як плер хи касета мемонди, дар гӯшит мезади, баъд гӯш мекарди. Ха калон шида мефаҳмам амира сағирои кӯча, ҳаккоҳо, падарон. Акай Суҳбатулло, худорамати акай Ҳабибулло як коре кардагианд ки ай дили сағира фуромӯш намешавад. Зиндаву соқ саломат бошанд, гузаштагиҳоро раҳмату мағфират кунанд. Дар ду дунё ай падарам боло бошанд, хубиёшона фуромӯш накардам. Видеоро ба он мақсад накардам ки раҳми касе ба ма биёяд, дили касе ба ма бисӯзад. Ма уже ай дараҷаи сағирагӣ гузаштам. Ма падарам уже алҳамдулиллоҳ, ай баъзеҳо болоям кам не, алҳамдулиллоҳ. Ягон ба дилсӯзӣ ниёз надорам, просто мехоҳам ки нафрат ма дарк кунанда дарс шавад. худо касе хеле фарзанд нашавад ва худо касе отари падар нашавад. Алубои ҳолат сари сағирара сила кард, дил ба даст ор, беҳзи ҳаҷи акбар.